ва мефаҳмем масъалаи мобилизатсия аис ай Тоҷикистон ба Москва рафтан чӣ хел проблемаҳое, дӯстони азиз. Саломи Тоҷикистон меорем, саломи Тоҷикистон. Ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, як минут вақтона мегирем. Авиакасса акай Оятуллоҷон ба ҳар яке шумо тавсия метиҳам, ки ба ҳама ҷои Тоҷикистон дар шабу рӯз парвоз доранд бо сифати хуб, билетҳои арзон ба нархи дастрас. Номерҳои дар рӯи экран мебинед, 24 соат кор мекунад. Ҷои кори пасайнашон бозори Фудсити. Касоне ки боварӣ намекунед, биен дар бозор дукон дора, ай наздик мебинед. Номерҳои дар рӯи экран занг мезанед. Иншааллоҳ ки аввал аз ҷониби Аллоҳ, дуюм сабабгор анаме акай Оятуллоҷон мешавад, ки соқ саломат ба ватан мерен, ба назди падару модару зану фарзандо. Бо ширкати авиакассаи акай Оятулло бошед. Ба пеш рафтем. Ана дӯстони азиз, аэропорти Душанбе. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он нафароне ки ин лаҳза барномаи навбатии моро тамошо кардастед. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар пасманзари мо бибинед, мо дар аэропорти шаҳри Душанбе, яъне фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе қарор дорем, ҳамроҳи бародари азизам Раҷабҷон ва акай Ҷамшедҷон, бародароне ки дар ҳаққам дуо кардан ва натонистанд дар ин сафари навбатӣ ма ба Федератсияи Россия иштирок кунанд. Аз тани ҳамаш ба ҳар як кадоми мо сипосгузор ҳастам барои суханҳои некшон, барои дуои некшон. Дӯстони азиз, ҳозир мо то Москвара рафта съёмка мекунем ва мефаҳмем масъалаи мобилизатсия аис ай Тоҷикистон ба Москва рафтан чӣ хел проблемаҳое, дӯстони азиз. Фақат як чиза гуфтанем, ки имрӯзҳо бисёр ай Федератсияи Россия ба Тоҷикистон меҳмонҳо месанд. Аз ҳама бародароне ки дар Тоҷикистон кор ва фаъолият мекунанд, эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки як меҳмондории хуби тоҷиконаро ишон кунанд, беҳтарин кор мешавад. Имрӯз онҳо муҳтоҷ дидем, бояд мо дар қаначон бошем, дар баршон бошем ва панду фиребшон накунем. Аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ҳар як кадомат номбардори миллати тоҷик мешавед ба ҳар як коре ки нисбати ҳамин бародарон мекунед. Ва ягон сухани дигар навбатия ба акай Раҷабҷон метавонем, ягон чиз гуфтанӣ бошам, марҳамат акай Раҷабҷон. Ҳама гуфтанӣ ки Раҳимҷон Худованд сафарша сафари мекунад, дар кораш барор бикунад, тамоми ғариборо дар корашон барор бикунад, ҳамеша муваффақ комёб бошад, хурда бошад, пеши ҳама тансиҳат худовандо бошанд ва пеш падар модарашона соҳу саломат тансиҳат мегарданд. Саломат бошед Раҷабҷон. Ҷамшедҷон, ҳазор раҳмат. Бародарони азиз, аз ҳама хубу беҳтар ҳамия ки мо мегӯем, ки аз Москва ба Тоҷикистон омадане, ки мутаассифона имрӯз навор мекунем аз анами як дили монда қатъи аис мера, хай барои зиндагӣ, барои кор, дӯстони азиз, лек бо камтар барои сабабҳои шахсӣ мерем, ки иншааллоҳ ҳама чи аз ҷониби Аллоҳ мешавад. Дуогӯ ҳастем, ки Худованд ҳама вақт некира барои ҳар як миллати тоҷик пойдор бимонад. Ҳазор раҳмат, дӯстони азиз, дарше тамошо кунем, рафтем. Азиз, дар ҳақ мондо гу бошед, на аэропорти шаҳри Душанбеда даромадем. Мутаассифона соати 3:30 регистратсия мо бояд сар мешид, соати 4 да мондам Внукова. Ҳозир мебинем, ки соати 4 рейси мо ҳуй мешавад, чӣ хел мерем то Москва расидана съёмка мекунем. Дар ҳақ мон дуогӯ бошед. Ина ина дӯстони азиз, самолёте ки мо парвоз мекунем имрӯз, ТР ТР. Ина. Дӯстони азиз, иншалло соҳу саломат гузаштем таможни Тоҷикистона ва ҳозир ним соат пас полёт мекунад самолёт. Мепарем рост аэропорти шаҳри Внукови Москва ва иншалло ворид соҳу саломат уҷаро мегзарем. Бо дальше тамошо кунем, ба ҳар яки шумо пешниҳод мекунем ва аз ин рафтан ягон проблема, ягон кори лиш нест, метавонем бе ягон мамоният биен бигзарем. Дӯстони азиз, ҳаҷ бо дальше мебинем Внуково да чӣ гап мешавад, бо пешниҳоди шумо мекунем. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмат барои дастгирӣ карданатон. Зал ожидания Душанбе. Ана дӯстони азиз, даромадгоҳ бина. Фақат худо мегӯем, ки мо соҳ ва саломат бирасем ва иншоалло ки ба ҳар як шумо навор мекунем, ки чӣ хел сафари мо анҷом ёфт. Дар ҳар он дуогӯ бошанд, дӯстони азиз. Ана дӯстони азиз, бина азиз, мо дар самолёт шидем. Умедвор ҳастем, ки соҳ ва саломат мерем як ҷои хуби беҳтарин. Як компанияи ай Урал, як намуди дигаш тер тер дар анами фирма мо шиштем. Иншоалло мерем. Хай мегем, Тоҷикистон хай, паноҳ ба Худо. Мо дар сафари нагин, аз самолёт хеле калон. Соҳ ва саломат иншоалло ки ба Россияра бирасем. Хайр, салом мегем барои бародарони ғариб. Аллакай дар Тоҷикистон уже бомдод чед, соат 6. Самолёти Урал компания дигариро нигоҳ кунен, зинапояша гирифт, полёт мекунад, баъд аз ӯ навбати мо ай. Ена дӯстони азиз, компания Урал парвозда шурӯъ мекунад. Дуюми самолёт уже омад. Касе ки ғарибӣ омад, хирсандона меяд. Худованд бародарҷоно ҳамаам хеле соҳу саломат биям. Ена машааллоҳ, машааллоҳ. Машааллоҳ, дигариш омад. Дуюм. Дӯстони азиз, дар Тоҷикистонам шукронаи Аллоҳ дидем, ки ин қадар самолётҳо пай дар ҳам. Ина машааллоҳ. Дӯстони азиз, мепарем. Эй Тоҷикистон, паноҳ ба Худо. Салом алейкум, бародарҷоно. Як минут вақтона мегирам, бародарҷоно. Ин лаҳза мо дар ширкати Ҳоҷи Фатло қарор дорем, дӯстони азиз. Бора ай Москва ба тамоми ҷои Тоҷикистон, ба ғайри Хуҷанду Помир, тамоми ҷои Хатлон мебарад. Душанбе, Фархор, Кӯлоб, Московский, Ҳамадонӣ, Исиш то 44 чашмара. Дӯстони азиз, номерое ки дар зери видео мебинен, 24 соат кор мекунад. Аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, занг бизанен, аз номи канали Раҳим Продакшн гап занен, скидка дорад. Метавонанд аз тамоми ҷои Москва ба нархи 60 рубл бираванд, боротона бигиранд, биёранд. Агар хитон ки ба анами ҷои маконе ки айни ҳол мо ҳузур дорем, ба ҳаминҷара биёрен, 50 рубли. Дӯстони азиз, муфассалтар ба ҳар як шумо маълумот метавон. Номерое ки дар рӯи экран аст, занг бизанед, як дастгир кунем, беҳтарин кор мешавад. Ҳазор раҳмат калом. Бо ширкати Ҳоҷи Фатлоим ба пеш рафтем. Онҳоро бинем, ҳамаш як намуд, бачаҳо. Дӯстони азиз, мо мехоҳем, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, Худованд соҳ ва саломат садқа кунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. компании «Ютэйр» вы можете приобрести авиабилеты по выгодным ценам, без комиссии, агентских сборов и посреднических услуг. Покупая билеты на сайте, вы экономите ваше время и деньги. Dear passengers, on the website of UT Airline, you can buy your tickets at the best price, without any commission. Дӯстони азиз, Внуково даем. Дӯстони азиз, як бор салом алейкум, дӯстони азиз. Иншаалло несоқ саломат расидем дар аэропорти Внуково. Шукронаи худо, тинҷи амони, ягон кас намепурсад, куҷо омадӣ, чӣ кор кардӣ, ҳамаш 100%. Пассажиры, в связи с принятием мер по нераспространению коронавирусной инфекции на территории аэропорта Внуково осуществляется экспресс-тестирование на COVID-19. Для вашего удобства экспресс-тестирование осуществляется на втором этаже терминала А около стойки регистрации 140. Для сдачи экспресс-теста необходима онлайн-регистрация. Ана, дӯстони азиз, соқ саломат омаем ина дар дуруни аэропорти Внуково. Ина бародаро, алҳамдулилла, омадан пешвозгирӣ, ягон гап нест, ягон кас намепурсад, куҷо омадӣ, масъала, ягон проверка, ягон чи, ҳамаш 100%. Ҳазор омад, дӯстони азиз, миннатдорам аз ҳар яке шумо. Худованд нигаҳбонтон, дар ҳаққмон дуогӯ бошед. Саломи Тоҷикистон меорем, саломи. Тоҷикистон. Ина, дӯстони азиз, бародарони азиз, ман нафароне ки хайёру бародар бисёр буданд, хостем ки ҳамин як гурӯҳ пашбия дасташ бисёри, баъд намедонем хати кадомаш куҷо бирем. Ҳазор раҳмат, миннатдорем, дӯстони азиз. Аз ҳама хуб дар мулки ғарибӣ дастгирии миллати тоҷик, ҳамин бародарони тоҷикай бародар ва як омадан рафтан, ягон ҷо ягон кас кам намешавад, лек анами дил да мемона хуби ҳар як инсон. Ҳазор раҳмат, дӯстони азиз, анами хел дӯстии тоҷикиро ҳама вақт ҳифз кунед. Ҳазор раҳмат. Ана, дӯстони азиз, баъди аэропорт фаҳмидани мо ин ҳамроҳи бародарон омадем дар бозори Сити тоҷикӣ. Мо дастгирани бародарони азиз сарҷам шудем, ҳама каса мегӯяд, ки нигоҳ кунед, бовар ка, айбуринда гӯшти тухмаш бисёрай. Мо дар иштиҳои то ҳама шумо метавонед бинанд.